ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ана касоне ки мехоҳеда ширкати атоми қатъи модда командаи мо кор кунед, ина рақамҳо дар рӯи экран оиди кор бинависе. Ба наздики ман Москва мерам, пулома мегирам. бо видеотон мекунам ки чӣ хел барои оилико гирифтан чӣ кор кардан дар кор. Албатта ки дар ягон ҷо ҳамахе просто кор кунӣ, просто сразу пулта намегирӣ. Любой ширкат дар духтаро кор кардагиян, пулшон ҷамъ шидагия, ба гирифтагиян. Ана барои ҳамин касоне ки мехоҳӣ ай ҳозир дар ширкати атоми кор кунед, барое ки чӣ хеле ки медонед ба наздикӣ дар Тоҷикистон официальное открытияш мешавад. метонед ин рақамода бинависед. Як рӯз пешай ҳамроҳи мо пулои нағз кор мекунӣ, расходи кам дора, харид бигем тамоман камай, продуксияи беҳтарин. рақамҳо дар рӯи экран оиди кори атоми бинависед, ҳатман ҷавоб медиҳед. тамошобинои ҳавора бинед, чӣ хел ҳавои гирифтагӣ. шав яду дона борон борид. ҳозир ҳама чанг, хок. мо саҳар қати бозор омадем. дераждени равшана ирӯз чӣ харидем? Барои чӣ мо хеле харидем дӯсто? ба телефони касера мегира ин программа яма хайку скачат мекуна, девонамон мекуна. мо мегирем дальчиш мекунем, гуфтем хай биям халиш бихарем, интересни бошаша. Я мошинча, я автомата чияй гирифтем ша. ман саҳар қати омадам, ина хай боро омадиян камтарша гирифтам. ҳозир ёра мебарам, дилафрӯза сиёмада дададаш меспорум. худам обратно миём ҷои кор. чойм ман ҳолиам бутулка нахаридам, чойма ранги рӯғани зиғир дадастам. ҳам хеле зур некимада чои форид. акира эффекти шамоли девона. баъди ягон ҳафта шумода нишон тиёмда. тирамоҳ шид меге дӯсто. ирӯз ҳафтума, уже ҳафтаҳои дига мактаба либосоша харидан дар курай. бисбиё ай пай мактаб бошидам дар курай. ира бинед, ираҳи калонда конкретно чанг, хок, ҳамаи чӣ. фақат дадаш рӯй када медам ҷои истоҷа. дилафрӯз чӣ ражда доре? яма хашон дадаст шуд. чӣ ражда доре? хай. ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азизи ман, бисёриҳои шумо мегӯед ки Тозон чӣ ширкатае дӯст? Тозон интернет магазини шахсии маҳай. кадоме мехоҳе кор кардан, марҳамат биёед кор кунед. даиҷа духтарако кор кардистиян, соҳиби ина нигоҳ кунед. даиҷа набор мехарӣ, регистратсия мешӣ. мисол дар 499 сум я набор мехарӣ, регистратсия мешӣ. ду касада тагад регистратсия мекунӣ, 300 сумот меояд. дальше мисол бо ва ё одам мебиёян, шумо зинои дуюму, сеюму, чорум ҳамхе мегзарем меравед. ба 499 сум влажид кардагитон шумо то падаркуҳои телевизор, телефон, ана мошин, хона, ҳамаи ҳамин майда майда. албатта дар як рӯз намеравен, кори осон нестай. оста оста меравен мерасен. ина духтарои мо аллакай зинаи панҷум да бромадам. ман бори духтаракоро соз кардам, администратор ҳамаро тайёр кард. ина мегира чизоша мебара, худди кулоб мераванд иборо. пеш каталог монда хеле чизо буданд духтарако. ҳозир каталог монда неста, барои ки қин шуд моро ҳар дафъа рафта бор овардан. ҳозир фақат чизои стандарт немондагӣ. анам хе туфуҳоро мегиранд, соҳиби ҳам пул мешаванд, ҳам мисол чӣ ана званиҳои баланд баланд. ана даиҷа чӣ кор кардан дар кор дӯстони азиз, ки насӯзӣ. вақте регистратсия шудӣ, 499 сум доди, якта набора харидӣ, ду каса миёрӣ, уже 300 сумот мегарда. яъне ки ҳамун набор шумо да 199 сум ғалтид. бо ва ё одам мебиёранд, капилкаҳоро мегиред. капилка баъди капилкаҳо духтёра мегирем. мақсад то ҳамин зинаи се шумо 500 сум додагитона ҳамаша возврат мегиред.
командный кор ранги дига ширкато. Просто иҷада я бор мехарид, ду одама мебиёри тамом. Касоне ки мехоҳе кор кардан, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрана бинависе. Духтаракои мо кор кардестиян, ана уже падаркоҳошона гирифтагиян, зиноҳошона гузаштагиян, инҷа список дора. Ҳамашон скоро уже награждения шашум зина мебиёянд, падаркоҳошона мегиранд. Хай бо видеотон мекунам. Каседа маъқул боша, ина бинависе, ма шумода худам ҷавоб метавам. Ина картома овардам, нигоҳ кунед, ина ишаи хеле духтак. Нам хеле украшенияҳои хушрӯ кати. Бинед чӣ хел хушрӯ. Оли якати хушрӯ бистар тана маълум мешава, остиноша ина хеле духтак. Видед? این материал худам маъқул шуд. Ина иша духт, ишам духт. Хеле арзон духтак. Не материала ма 250 боша, где-то 130 сум якча ҳисоб кунед гирифтам. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Ана 130 сум духтам. Не ки хушрӯ духтак, тез духтак, да? Ҳисоб кунед ки рӯзи шанбе бурдум, ин рӯз шанбе бурдум, якшанбе, душанбе дина ма гуфтам ки картоам тайёра, гуфт пага биё бар. Ин рӯз сешанбе омадам гирифтам. ия хел паплин дига яку триточинки медуза ҳамо ия. Хай ҳол бо дар хона мепӯшам ба бинем. Бақлачкои овои моро бинем. ҳар душам тайёр шуд, ҳар душам маҳқулум шуд. ҳол бо мепӯшам. нишонтон метиҳам. Ҳофиз дар кора дар туётон ҳой бигем. Я кори ҳало. давай ишқи ман дар дилам бевафо намура бизан. дӯстои азиз, иҷа давоми паспортгирия кардаи амонатбанкати рафтум пулспорӣ. Ана се намуд квитансия, барои ки шумо гуфтед нархи паспорт чанд сумай? 15 рӯзааш ма ба ҳазур кадестам. Ана ята квитансия нигоҳ кунед, $75 меспори, якта 102 сомона. Ана бо яктаи дига инаи 40 сомона. Се квитансия. дӯстони азиз, рӯз мо ҳама каса семейни ва бинед чанд каса рухшон ҷиандигарин офис омадем. Ма чой дам кардам, ака сариира нахарида будам. Сари кушодам, ҷаша шикастам, амка кор кардам. Ана тарафи сиёма рафтестем, ба хона мерем. чанд шуд влог набромада буд. серкорӣ баъд бефара мешавам уже бо конфликт қатем занаку коркуням қақинай ки ячира 10 бор мегӯшам бо ҳамун кор, бо ҳамун бор. хулоса нам хеле дига хуши коркунӣ надбуд, хуши видео монтаж кунӣ. дӯстони азиз, шамол наконец-то шамол чишидеста. одамо дига алкамас тарсон шуд, яъне ами грузовикои калон. ман омадам хонаи ман. чӣ гирифтам? мара бинед чӣ гирифтам? декор барои видео кардан. продуксияи атомира дар бараш галакои хушрӯ боша, хушрӯ бутова. амроҳои ман дар дуруи ҳамҷа рӯз кардан медонам куҷо шидан. магазини хонаи ман омадан рӯз кардам. ман дид се чиз даркорӣ ма гирифтам, бур омадам оқа серкорум успед намекунам ва пише рози хати шумо маҳкам шидеста. ҷа биғалту хорам ай хосер намешам. кор бисёр ай мерам рескам ягон чи тайёр мекунем, ва видеоро монтаж мекунам, мепартам, мегӯям 1 соат хо мерам мехезам ки мехезам уже саҳарай.